ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Дӯстон, агар ба шумо наздикон ва шиносони шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо бародари ба боварии худ Умедро тавсия медиҳем. Ин бародари мо бо мошинҳои замонавӣ шуморо ба граница бурда меорад. Бародари мо Умед аллакай чанд сол мешавад ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунад ва шафёри пуртаҷриба аст. имрӯз 26/01/2026. бачаҳо чӣ хел рафтӣ омадӣ? номероро аз киҷо гирифте? Чӣ гуфта? раҳмат бачаҳо. алло нигавон. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва бо ин бародари мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. имрӯз пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 325 маълум шуд ва ҳозир пешкаши шумо мекунем. пулҳои коркардаи Александр Волконовский $2,692,000. пулҳои коркардаи рақиби ӯ Диего Лопес бошад $1,632,000. пулҳои коркардаи Бенуа Сендени $286,000. пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ден Хукер бошад $421,000. пулҳои коркардаи Маурисио Руфи $64,000. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Рафаэл Физиев бошад $110,000. хотиррасон мекунем ки ин маълумоти 100% нест, чунки UFC пулҳои коркардаи ҷангварони худро намегӯянд. инро сомонаҳои хориҷӣ тақрибан ҳисоб карда нашр мекунанд. топови ҷангвари вазни сабук UFC Педи Пимблетт эълон карда гуфт ки бо Ҷейсон Гейджи барои камарбанди доимӣ реванш гузаронидан мехоҳад ва Гейджи дар ин суханҳои Пимблетт ҷавоб дод. биёед оғоз мекунем аз суханҳои Педи. ман умедворам ки Гейджи топурияро шикаст дода чемпиони доимӣ мешавад ва ана ҳамон вақт мо реванш гузаронида метавонем, чунки дар якум муҳорибаи мо буданд як-ду лаҳзаҳое ки ҳамаи кори маро барбод доданд. ман аллакай пагоҳ ба зал бармегардам. одамон фикр мекунанд ки то охири сол ба ман танаффус дар кор аст, аммо ин гуна нест. ман муҳорибаи навбатии худро тобистонӣ гузаронидан мехоҳам, гуфтааст Пимблетт. Гейджи бошад дар ин суханҳои ӯ чунин ҷавоб дод. фикр намекунам ки ин кор рух медиҳад. ҳадафи ман қуллаи баландии дивизион аст. реванш бо Педи барои ман на он қадар маъно дорад. таваҷҷӯҳи ман дар ҷангварони топ аст. Педи ҷавони бо истеъдод аст, лекин ман бо беҳтарин ҷангварони вазни сабуки ин аср ҷангидагим ва ӯ ҳоло дар ин рӯйхат нест. ӯ бояд бисёр чизҳоро исбот кунад. ӯ ҷавон аст, инкишоф ёфта истодааст, лекин ҳозир ӯ дар ин сатҳ нест, гуфтааст Гейджи. ва дӯстон, дар ҳақиқат Гейджи нишон дод ки Пимблетт ҳоло ҷангвари сатҳи чемпионӣ нест ва ӯ бояд ки зидди дигар ҷангварони топ муҳориба гузаронад. чемпиони пешинаи вазни 61 кг UFC Мераб Двалишвили дӯст ва ҳамдастаи худ Муин Гафуровро пеш аз муҳорибааш дастгирӣ карда чунин суханҳо гуфт. як рӯз мо бо Муин ба ана ҳамин тарабхона меравем ва хӯроки тоҷикӣ мехӯрем. рафтем бародар, ташаккур ба ту, барои кӯмак, барои ҳамаи чиз бародар. ту омодаи бародар? иншааллоҳ. Муин Гафуров рӯзи 7 феврал дар ҷанги худ зидди ҷангвари сахт ғолиб мешавад. барор ба ту бародар. ту ҳозир хеле хуб менамоӣ. акнун ҳама таваҷҷӯҳи ту дар вазнкамкунӣ аст. ман медонам ки ин корро кардан доимо душвор аст, лекин ту ин корро мекунӣ. ташаккур бародар. ана ҳамин гуна дастгирӣ дӯстон аз ҷониби чемпиони пешинаи UFC ба Муин Гафуров. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Муин Гафуров зидди Яков Виклаж аллакай шаби 7 ба 8 феврал дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва мо ба Муин муваффақият орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.